дар нашри нахустини барномаи масири созандагиҳо аз 7 соли таҳкими иқтидори иқтисодии маркази кишвар шаҳри дилораи Душанбе ба шумо маълумот медиҳем. рушди бомароми пойтахти Тоҷикистон, гомҳои устувори чанд соли охир дар роҳи расидан ба ҳадафҳои олии иқтисодӣ. бунёди корхонаҳои хурду бузурги истеҳсолӣ дар қалби кишвар бо мақсади ноил шудан ба ҳадафи чоруми миллӣ, саноати кунонаи босуръати мамлакат. талаботи маводи истеҳсолӣ ин коргоҳ дар бозорҳои мамлакат хеле зиёд ба мушоҳида мерасад. тамоми саъю талошу кӯшиши худро ба харҷ медиҳем ки боз ҳам истеҳсоли маҳсулотро зиёд намоем. мо ҷавонон кӯшиш менамоем ки кори худро дучанд зиёд намоем, саҳми худро дар пешрафти кишвари азизамон гузорем. қомат афрохтани биноҳои муҳташами гуногун таъинот зебоии пойтахтамонро реву ранги дигар бахшидааст. инъикоси ин ҳама дар нашри нахустини барномаи масири созандагиҳо рӯзҳои наздик аз шабакаи ҷаҳоннамо.